дуруде дидаи бедори субҳидам, дуруде субҳ каз нурат сафо дидам. дуруд эй офтоб, эй махзани нур, дуруд эй миллати хушнуду масрур. салому дуруд бинандагони гиромӣ ва шукри беҳад аз рӯзи нав, аз дидори ҳам, аз фазои орому осуда ва аз зиндагии шоистаи мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз 2 декабри соли 2020 мелодӣ аст, яъне рӯзи дуввуми фасли зимистон. фасле ки қисман онро интизор мекашанд ва аз ҳавои тозаи он нафас мегиранд. ин сана, яъне 2 декабр бисёр санаи таърихӣ аст барои як қатор давлатҳо ва як қатор миллатҳо. аз ҷумла дар Аморати Муттаҳидаи Араб имрӯз рӯзи соҳиби истиқлолӣ, дар Федератсияи Русия рӯзи кормандони соҳаи банк ва дар Куба рӯзи қувваҳои мусаллаҳ ҷашн гирифта мешавад. дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамин санаи соли 2018 дар шаҳри Душанбе масоили ҳамкории Тоҷикистону Иттиҳоди Аврупо дар соҳаҳои фарҳанг, рушди сайёҳӣ, маориф ва омодасозии кадрҳо дар соҳаи санъати тасвирӣ муҳокима шуданд. ҳамзамон ҳамин рӯзи соли 2016 таоми миллии тоҷикон оши палав ба феҳристи мероси моддии фарҳанги башари Созмони ҷаҳонии ЮНЕСКО шомил гардид. мавриди зикр аст ки барномаи имрӯзаи субҳи Тоҷикистон аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 102 ноҳияи Шоҳ Мансури шаҳри Душанбе манзури шумо мегардад, чун ин муассисаи навбунёд аст ва бо иштироки бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2020 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳама ин дастгириҳо ба соҳаи маориф ба хотири он аст ки насли ҷавон, насли босавод, хушахлоқ ва ватандӯсту худшинос ба вой расад ва тавонад ки бо дониши худ, бо лаёқати аз бар намудаи худ, такмилдодаи худ дар рушди Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳар кадоми онҳо саҳмгузор бошанд. инҷо чун сухан дар бораи маориф рафт, ҳамчун соҳаи калидӣ дар сиёсати роҳбарияти олии давлату ҳукумат месазад ки пас аз бохабар шудан аз вазъи ҳавои кишвар барои имрӯз дар бахши обу ҳаво бо як нафар омӯзгор ё корманди ин муассиса суҳбат биёрем ва назари онҳоро дар ин соҳа дар ин хусус фаҳмида бошем. бахши обу ҳаворо тамошо мекунем ва сипас суҳбат манзури шумо мегардад. тавре ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо изҳор доштанд ва гуфтанд ки маориф дар сиёсати ман дар ҷои аввал меистад, воқеан ин ҳарфро, ин гуфтаро мо ҳамарӯза шоҳид мешавем ки дар гӯшаву канори гуногуни Тоҷикистони биштосо муассисаҳои нави таҳсилоти миёнаи умумӣ, олӣ то мактабӣ бунёд шуда истоданд ва бо тамоми таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз мебошанд. ин нишон медиҳад ки воқеан
соҳаи маориф дар меҳвари таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад ва ҳам рӯза рушд мекунад. бинандагони гиромӣ, бо ин мақсад дар барномаи субҳи Тоҷикистон ҳоло мо суҳбате меорем, чуноне ки гуфтем, ваъда додем пас аз бохабар шудан аз вазъи ҳавои кишвар. Ва инак мо суҳбатамонро бо Хуршед Саломов оғоз мекунем, аз он хусус ки рушди соҳаи маориф воқеан соҳае ҳаст ки калидӣ арзёбӣ мешавад дар рушди дигар соҳаҳои мамлакат. Шумо ҳамчун омӯзгори ҷавон дар ин хусус чӣ назар доред? ман сараввал ҳамчун омӯзгори ҷавон ифтихор мекунам ки сарвари маорифпарвар дорам ва бемуболиға мегӯям ки дар замони соҳиби истиқлолӣ дар сарзамини Тоҷикистон тамоми соҳаҳо рушд карданд, аз он ҷумла соҳаи маориф. дар зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори Сурваҳдати миллии пешвои миллат Президенти муаззами кишвар муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар замони 29 соли истиқлолият дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон даҳҳо мактабҳои типи нав, аз он ҷумла литсейҳо, гимназияҳо, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии замонавӣ сохта ба истифода дошта шуданд. ҳамчунин мактабҳои олии касбӣ, ҳамчунин мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки айни ҳол мо дар ин ҷо қарор дорем, намунаи возеҳи ҳамин гуфтаҳо аст. ва ман бо боварии комил гуфта метавонам ки ҳамаи он шарту шароите ки имрӯз барои толибилмон дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон муҳайё карда шудааст, ба рушди маориф дар кишвар заминаҳои мусоидро фароҳам меорад. зеро бо сиёсати хиратмандонаи асосгузори Сурваҳдати миллии пешвои миллат имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон даҳҳо марказҳои касбомӯзӣ, марказҳои бозомӯзӣ, ҳамчунин марказҳои такмили ихтисос сохта ба истифода дошта шуданд ва ҳамасола дар асоси барномаҳои қабулкардаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар асоси нақшачорабиниҳои тасдиқ гардида даҳҳо нафар аз ин курсҳо мегузаранд, дониши худро такмил медиҳанд ва ҳамчунин бо ташаббуси пешвои миллат тамоми техника ва технологияи ҳозиразамон имрӯз дар соҳаи илм тамоми фановариҳои техникӣ васеъ ба таври васеъ истифода бурда мешавад. имрӯз дар ин муассиса низ тамоми шарту шароит муҳайё аст ва ин муассисаи таълимӣ ҳамчун мактаби пилотӣ нахустин маротиба дар сатҳи ҷумҳурӣ, агар хато накунам, дар ин муассиса рӯзномаи электронӣ ҷорӣ карда шудааст ки падару модарон новобаста аз оне ки ба муассиса наомада метавонанд ки тавассути интернет аз дониш, рафтор, интизоми фарзандони худ бохабар шаванд. ин як даставорди бисёр нодир аст дар соҳаи маорифи кишвар. ҳамаи ин шароитҳо, ҳамаи ин таваҷҷӯҳ, ғамхориҳо ба соҳаи маориф, ба омӯзгор, ба насли ҷавон аз он шаҳодат медиҳад ки воқеан мо бояд дучанд масъулиятамонро эҳсос кунем, аз ҷумла омӯзгорон дучанд масъулияти худро эҳсос кунанд, рисолияти худро бештар гардонанд ки то ин ки насле тарбият ёбад ки вориси арзандаи ҳамаи ин дастовардҳои замони соҳиби истиқлолӣ бошад. дар замони соҳиби истиқлолӣ дастовардҳои толибилмони мо дар озмунҳову олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сол ба сол зиёд шуда истоданд ки ин бозгӯи он аст ки омӯзгорон низ бо масъулияти дучанд заҳмату меҳнат карда истоданд ва толибилмони мо дар чорабиниҳои сатҳи минтақавӣ, байналмилалӣ, ҷаҳонӣ дар олимпиадаҳои фаннӣ иштирок карда обрӯ ва эътибори Тоҷикистонро баланд бардошта истоданд. ин боиси ифтихори мо аст ва ман боварии комил дорам ки минбаъда низ дар зери роҳбарӣ ва сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат маорифи кишвари мо боз ҳам рушд хоҳад кард ва мо боз ҳам дар оянда ба дастовардҳои нав ба нав ноил хоҳем гардид. ҳамаи он ғамхориҳое ки нисбати соҳаи маориф, алахусус нисбати омӯзгор аз тарафи пешвои миллат карда мешавад, аз он ҷумла баланд гардидани маоши омӯзгорон сол ба сол ва ҳамчунин шароити таълиму тадрис дар мактабҳо беҳтар шуда истодааст ва ҳамчунин мо мебинем ки дар ҳамаи минтақаҳо хуб шӯъбаҳои маорифҳо аз нав созӣ шуда истоданд, китобҳои дарсӣ нав созӣ шуда истоданд ва барои тамоми омӯзгороне ки ҷавон ҳастанд ба онҳо аз тарафи ҳукуматҳои шаҳру ноҳияҳо қидаҳои замин ҷудо карда шуда истодааст ва дигар имтиёзҳое ки имрӯз барои омӯзгорони ҷавон муҳайё шудааст. ҳамаи ин омӯзгоронро водор месозад ки беш аз пеш заҳмат кашанд, меҳнат кунанд, наслеро тарбия намоянд ки аз хатарҳои замони муосир огоҳ бошанд, ҳамқадами замони муосир бошанд, забондон бошанд. ҳамаи ин фикр мекунам як қадаме ба хотири ҷавоб гуфтан ба ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ва ҳамчунин бояд бигӯям ки дигаргуниҳои замони ҳозира ки бисёр замони пуртазод аст, бархурди тамаддунҳо масъулияти мо омӯзгоронро беш аз пеш зиёд менамояд ва мо бояд масъулияти боз ҳам дучанд эҳсос карда ҳамеша ҳушёр бошем. ба қавли пешвои муаззами миллат як ҷумлае ки китобҳо маъно дорад, зиракии сиёсиро бояд аз даст надиҳем, наслеро тарбия намоем ки онҳо зирак бошанд, ҳушёр бошанд, ватандор бошанд,
воқеан дар сатҳи байналмилалӣ миллати худ давлати худро муаррифӣ карда тавонанд, дастовардҳое дошта бошанд ки баландбардорандаи обрӯ ва мавқеи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ бошад. Ман имрӯз вазифаи аввалин дараҷаи омӯзгорро дар ҳамин мебинам. Тарбияи ватандӯстии насли наврас дар консепсияи тарбияи миллии Тоҷикистон омадааст, пешбинӣ шудааст. дар ҳамин росто омӯзгор чӣ гуна масъулият дорад, чӣ бояд кунад? Омӯзгор пеш аз ҳама бояд худ намуна бошад, ҳисси баланди ватандӯстӣ дошта бошад. Дарс ҳам як қисмате аз тарбия аст, яъне ки дарс ҳам бояд саропо тарбия бошад ва мо ҳамеша ҳаракат мекунем ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, ифтихор доштан аз давлату миллат, аз тоҷик будан тарбия кунем ва наслеро тарбия намоем ки имрӯз воқеан муҳофизи ватан бошанд, сарсупурдаи ин миллат бошанд. Воқеан бояд чунин бошад, на дар гуфтор, балки дар амал. ташаккури зиёд. Бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Хуршед Саломов, омӯзгори ҷавони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 102 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Воқеан тавре ки мусоҳиби мо изҳор доштанд ҳамин аст. омӯзгор бояд мисли шам фурӯзад равшанӣ кунад ва раҳнамоӣ кунад ки насли ҷавон, насли наврас ба роҳи дурусти зиндагӣ сафарбар шавад, ҳидоят шавад ва тавонад ки вориси арзандаи ҳама дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ бошад. ва ҳамзамон бовар дорем ки ҳама ин таваҷҷӯҳ, ҳама ин дастгириҳоро насли ҷавон низ қадр мекунад ва ҷавобан ба ин ғамхориҳо меомӯзад, аз таҳти дил меомӯзад, худшинос мешавад, ватанашро дӯст медорад ва дар маҷмӯъ мо сарҷам Тоҷикистони бештосоро боз ҳам обод мекунем, зебо мекунем ва ба ормонҳои волои миллии худ қадам ба қадам муяссар мегардем. барномаи сои пайваста аст. тамрин намудан, варзиши бадан кардан метавонад дар хона, дар мактаб бо роҳбарии муаллими тарбияи ҷисмонӣ, дар толорҳои варзишӣ бо роҳбарии мураббии варзиш сурат гирад. дар ҳар ҷое бошад, шароит созгор ояд, муҳит мувофиқат кунад, ҳатмист ки варзиши бадан бояд кард. тамрин намоем то ин ки ба саломатии мо газанде нарасад ва ҳамеша солим, бардам ва чусту чолок бошем. бинандагони гиромӣ, дар ин қисмати барнома бахши варзиши пагоҳи рӯзӣ манзури шумо мегардад. сипас мепайвандем ба идомаи барномаи субҳи Тоҷикистон. омӯхтани ҳунар новобаста аз сину сол хеле муҳим аст. ниёгонамон хеле ба маврид таъкид намуданд ки ҳунарманд ҳар ҷо ки равад садр нишинад ва қадр бинад. воқеан ҳунар инсонро соҳибмақом мекунад. мо ҳамеша аз аҳли ҳунар ба некӣ ёд мекунем, аз ҷумла аз ниёгонамон, аз Саидои Насафӣ, аз Борбади Марвазӣ, аз Камолдини Беҳзод ва аз ҳазорҳо тани дигар ки воқеан тавонистанд дар рушди ҳунарҳои гуногун саҳми арзишманд гузоранд. имрӯз хушбахтона ҷавонони мо, махсусан духтарони мо, бо истифода аз имкониятҳои фароҳамовардаи давлату ҳукумат ҳунарҳои гуногунро меомӯзанд, рушд медиҳанд ва
дар ҳаёти ҷамъиятӣ барои умум ин ҳунари онҳо ба кор меояд, ки ин боиси дастгирӣ ва таҳсин аст. гузориши ҳамкорамон рухшод маҳмадализода дар ин хусус маълумоти бештар медиҳад. дар бахши қаблии завқ мо дар хусуси ҳунарҳои қадимаи дастии миллати тоҷик ёдовар шуда ҳатто намунаи нусхаҳоеро ки тарихи беш аз 500 сола доранд нишон дода будем, ки ин куртаҳои миллӣ намунаи онҳо буданд. воқеан ҳунарҳои мардумӣ тарихи хеле кӯҳан дошта. ин аз фарҳанги волову ҳунармандии занони тоҷик далел аст. бо ҳифзи арзишҳои миллӣ ва суннату анъанаҳои ниёгонамон мо аз тамаддуни бою рангини худ метавонем ифтихор дошта бошем. мо тоҷикон дорои ҳунари воло ҳастем, фарҳанги қадима дорем ва мо ҷавонон ҳамаи онҳоро бояд пос дорем. мо насли имрӯз ва ояндагон онҳоро бояд тарғиб кунем. ҳунарҳои мардумӣ фахри ҳар як тоҷик аст. воқеан ҳунарҳои мардумӣ фахри мо буда метавонанд. дар баробари ин омӯзиши касбу ҳунаре ки дар ҳаёти рӯзмарра ба кор меравад бахусус барои бонувон муҳим арзёб мегардад. ҳар як зан бояд ҳунар дошта бошад ва хусус касби дузандагӣ, чунки дар ҳолатҳои зарурӣ ба худ тавонад кӯмак кунад. мушоҳида мешавад ки чӣ гуна солҳои охир таваҷҷӯҳи бонувон бахусус ҷавондухтарон ба ҳунари дузандагӣ зиёд гардидааст. бешак агар бо ин ҳунарашон онҳо аз як ҷиҳат ба аҳли хонаводаашон сари вақт кӯмак расонида тавонанд, аз ҷиҳати дигар метавонанд дар пешрафти буҷаи оилаашон саҳми худро гузоранд. таваҷҷӯҳи ҷавондухтарон ба ин ҳунар хеле зиёд аст. вазифаи мо ҳунармандон ин яъне ки ба шогирдон касбро омӯзонем. мехоҳам ки шогирдони ман ҳамин ҳунарро аз худ кунанд ва дар зиндагӣ азоб накашанд. бо ҳамин ҳунар ҷавонони мон метавонанд ки зиндагии худро пеш баранд. дар шароити кунунӣ тамоми таҷҳизот ва мутахассисони касбӣ дар марказҳои касбомӯзӣ таъминанд. танҳо хоҳиши омӯхтани касб муҳим аст, ки ин аллакай аз худи шахс вобастагӣ дорад. барои мо шароит ҳаст, имконият ҳаст, аз мо фақат омӯхтан мебояд. мо ҷавонон кӯшиш мекунем ки баъди хатм кардани ин курсҳо дар рушди иқтисодиёти мамлакат саҳмгузор бошем. аксарияти нафароне ки бо мо таҳсил мекунанд хонашин ҳастанд ва ин касбро ба хубӣ аз худ карданд. дар оянда мехоҳам ки бо ин ҳунари худ зиндагиамро ба пеш барам. вақте ки бонувон ба чунин марказҳои касбомӯзӣ ташриф меоранду дар сатҳи касбӣ як ҳунари муайянро меомӯзанд, дар қалби онҳо ҳисси боварӣ нисбат ба худашон бештар мегардад. агар солҳои зиёд онҳо аз надоштани ҷойи кори муносиб танқисӣ мекашиданду шикоят аз бад будани рӯзгорашон мекарданд, ҳоло ба гуфти онҳо ин ҳама гумонҳо аз тахайюли бофтаи худашон будааст. яъне вақте шахс хоҳиш дошта бошад, ӯ дар зиндагӣ ҳамеша муваффақ мемонад, ҳолон ки барои омӯзиши як ҳунар, ба хусус ҳунари дузандагӣ вақти зиёд сарф намешавад. дар байни 2 моҳ шогирдони ман ҳунари дузандагиро аз худ мекунанд. дар ин ҷо сару либоси милли аврупоӣ, шиму костюм, подоман ва ба ин монандро нишон медиҳем. ба онҳо баъди хатм шаҳодатномаи дузандагӣ медиҳем. онҳо метавонанд ки дар корхонаҳои истеҳсолоти дузандагӣ фаъолият кунанд. онҳо идеяҳои гуногун доранд, тарзи гуногуни духтани либосҳоро пешниҳод мекунанд. мебинам ки шогирдони ман ҳамарӯза чӣ хел муваффақ мешаванд. боварӣ дорам ки аз онҳо дар оянда тарроҳони машҳур мебароянд. дар мобайни як ҳафта поракунӣ ва дарсозиро омӯхтам. дар оянда мехоҳам ки ҳамин касбро аз худ карда дузандаи хуб шаваму дар корхонаи худам мехоҳам ки занони бекорро ба кор таъмин кунам. мехоҳам ки тарроҳи хуб шавам ва дар намоишҳои байналмилалӣ ҳунарҳои мардумиро тарғиб кунам. ин аст устувориву зинаҳои аввалини комёбӣ. бонувоне ки на маълумоти олӣ ва на ҷойи кори доимӣ доштанд, акнун пас аз соҳибкасб шудан пеши худ мақсади муайян гузоштаанд. бештари бонувоне ки ҳоло дар ин гурӯҳ ҳунар меомӯзанд, аз ноҳияҳои дурдасти кишвар ва оилаҳои камбизоатанд. баъди унвони ҳунармандро гирифтан, вақте ба деҳоти худ бармегарданд, қиёс кунед
ки агар ҳар кадоми онҳо 10 нафари дигарро ҳунари дӯзандагӣ омӯзад, аллакай ба ҳисоби миёна 10 нафар дар кӯтоҳтарин фурсат соҳиби ҳунар мешаваду бо ин васила сатҳи зиндагии 10 оила беҳтар мегардад. Ин гуна курсҳои касбомӯзӣ ҳоло чӣ дар ҳудуди пойтахт ва чӣ навоҳии гирду атрофи ҷумҳурӣ зиёданд, ки корхонаи воҳиди давлатии маркази таълимии шаҳри Душанбе намунаи яке аз онҳо мебошад ва ин субҳ мо танҳо як бахши ҳамин корхонаро бароятон муаррифӣ кардем. ҳоло дигар барои набудани ҷойи кори муносиб баҳонае буда наметавонад, зеро ҳукумати мамлакат тамоми шароитро фароҳам овардааст. Танҳо хоҳишу мақсад аст, ки метавонад моро дар зиндагӣ пешсаф гардонад.